Раҳим Продакшн. Зиндагӣ чунине, фаҳмиданаш чиқине, ишқу ғамуанту ба дилхона нишине. Дар бузургит бумбурум худованде ин баҳори гулои шукуфтагиро би ин ҳаки нигаҳ кида дар тақдир дар куҷое ки неистондагӣ боша. Ман ай ҳадде ки се маҳалла поён ман хестам анамҷо омадам, мегӯям ки дар инҷа духтараки соза сироғи ҳами духтар. Каса бо пурсидан дар кор. Ягон каса хаб омад. Салом алейкум. Салом алейкум. Мегӯм ки бародар худат нӯшидагӣ? А? Не? Камтар барои саломатӣ бардоштагим. Барои саломатит бардоштагӣ? Сенҷе ҷуда? Ушка ака. Бахшиш, ман шуморо нороҳат кардан намехоҳам. Ман ҳей се маҳалла поёнам. Қишлоқи поён. Мара ҳамиҷа роҳӣ кардан, рости гап ман зангирам, гуфтам ки ҳамиҷада як духтарак бениҳоят духтараки хубу меҳрубон гуфтан, ҳамиҷа адрес додан, ҳам духтарака ман бояд як бор бибинам. Хонаи ҳамо дар куҷо боша ака? Худ зангирӣ? Зангир ки боши ҷура? Зангир ки боши? Ана хонаалдӣ. Баъд инам боғ хонаалдӣ. Ҳамҷода як духтари башу ҳаста. Духтари лағза. Не ки эҳтиёт кун. Не ки сахт эҳтиёт ки ки сагшон газанда нагазата бу. Манам хел. Сарта ҷама хӯра. Ама решка, ама. Давай зап, иди пук дети. Саг дора, пак дора. Дами ай наврӯза, дами вақти гарми, вақти арақхӯрӣ, арақа мезанем дамҷо. Ана ҳози мерам, анами алафои баҳор кати як оши тупа мекунам, кати хонагиё мехӯриму иншолло ба баҳори дигара мора бурас. Фалак, гар фалак садхонаю вайрона карди. Фикри ман ама духтар ами духтар. Салом алейкум. Духтари хола тарсидӣ? Ваалайкум ассалом. Бахшиш, духтари хола, ман ҳей маҳалла, се маҳалла поёнам. Қишлоқи поёнам ман. Мара адрес додан, гуфтан ҳамҷода духтараки нағз аста. Рости гап зангирам. Ягон чи камбудӣ надорам. Боғ дорем хона монда. Боғи калон дорем, мева, хурмо, нок, себ, анор, ангур, шафтолу. Гов дорем, мол дорем, чака, ҷирғот, маска, мошин, магазин, тамоми чӣ дорем. Фақат як занаки соз кофтастам, гуфтам ки агар адреса додам, гуфтам хеле хата дидам бо хела духтари шукуфтагӣ буда, гуфтам агар розӣ бошӣ, падару модарро осақҳои роҳӣ кунам. Бешӯхӣ меге? Ҳамин чизоро доре? Ай ҳуқуқи зангири ман. Ҳамин боғу моғ ҳама чӣ доре шумо? Ҳама чӣ дорам. Шумо ну бошам ҳамиҷи 5 минут бестен, ман мерам шавҳарму мепурсам миём, меша? Шавҳар ту итто астағфируллоҳ. Асалҷони ман. Лаба. Саломатӣ чӣ хел? Мешасад, шумо сӯз. Ҳама тараф тинҷа? Мешасад. Эй, мегӯдӣ чӣ? Чӣ? Ҳаштуми бардаку? Ду рӯз пеш. Як гӯспанд тӯҳфа роӣ кардам, гирифтӣ? Вай гӯспанда шумо роӣ карда буде? Ҳова! Асалҷон. Ҷони Асал. Ҳазор раҳмат барои гӯспанди роӣ кардагӣ. Кадом гӯспанд? Кешмо? Кешмо бешмо? Кешмо! Оли бастан шумо? Шумо медонед кавалери ма кия? Як. Қурбони қош мегам, фаҳмиде? Зангиш бизан. Ма. Оз бема зангиш бизанам. Алло. Алло. Мешиносиям овоза? Айна гап за қай қурбондай кия? Алло ҷон. Иёра бин чӣ кор кардестиян? Намедонам киян ё. Алло. Қошит худати? О, маем қурбони қош маем, о, гап за. Қурбони қоши чизи фар надорай ба ма. Як соат вақт. 5000 меёрӣ, арӯста мебарӣ. Чӣ? Бе, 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 накш, накш, бародар, гӯш ку. 5000? Наовардӣ дига ту да арӯс парӯс нест. Чӣ, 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 бе, бе, бе. Гӯш ку, бародар. 5000 не, ман да ту 10000 метам. Неки сараш натиен дига. Чӣ? Шумо медонед ки кавалери ма кия? Ода фарқш нест. Се, рафтем. Оли бастан шумо? Шумо медонед кавалери ма кия? Кия кавалери? Хаб кунед, хаб кунед. Як, се, биё. Гап за. Қурбон, қандай? Қандай? Раҳим Продакшн. Саги мара қабидан бурдан. Мерам да калта қайда сарш мезанам. Бо ки будам саги мара қабидан мебурда? Худо тоба кардам, и одамам и хелиш мешидай. Э тоба, ҳамиқа гуфтум нафаҳмид, корша карде. Э. Бест. Ҳамсоя. Одам хирал мешуд. Чӣ гапа? Ҳамсоя. Саги мара ки қабидай бугум калта қати реза резаш мекунам. Саги тура? Ҳамиқа гуфтам нафаҳмид. Сагтон об хӯрдак. Саг ма хӯрдак. Сагтама хӯрдам, ягон гап дорӣ? Не, ман химам, ӯра куштанӣ будам. Салом алейкум, дӯстони азиз. Ин лаҳза мо дар сабти филми Ҳасан Ҳусейн ҳузур дорем ва ин лаҳза дар ноҳияи Рӯдакӣ ҳузур дорем. Ина чӣ пухтиян? Суманак. Аввалин бор суманака мечашем. Ба ҳамаи шумо насиб рӯзӣ бигардонад, ҳамин баҳору ҳамин тинҷиву оромиро Худованд ҳамеша тинҷу ором бошем. Хайна бигӣ. Бабачата, бабачата. Раҳмат, раҳмат. Ма бача мағзи поча. На ки баъди бачам хӯрдам дига қошқа даҳан дада мезанам. المرسلين وعلى الملائكة المقربين الله يقبل الصالحين بخشنا بحبت صلى الله عليه وسلم. پروردگار از کلی آفت‌های زمین آسمان، تهمت‌های ناگهان، از دردها و رنج‌ها، مشکلات وسوسه‌های شیطان، تب خلانت، مرگ ناگهانی، پروردگار پناه بر آبروی محمدی، کشایشی کار نصیب روزی بگردان. صلی الله خیر خلق محمدی و علی آله اصحابه اجمعین برحمتک یا رب. رفتیم.